ҳисор шаҳрест, ки он ҷо таърих на дар осорхонаҳо, балки дар ҳар кунҷу садо ва ҳар нигоҳ зиндагӣ мекунанд. вақте ки офтоб ба деворҳои кӯҳани қалъа мерасад, гӯё сангҳо оғоз ба сухан мекунанд дар бораи корвонҳо, сайёҳатҳо ва салтанатҳое, ки садсолаҳо аз ин ҷо гузаштаанд. аммо ҳисор танҳо гузашта нест. дар кӯчаҳояш овози кӯдакон танин меандозад, сурудҳои тӯи баланд мешавад, бӯи нони гарм дар ҳаво мегардад. дар ин ҷо қадимият ва муосират бо ҳам зиндагӣ доранд. дар ҳисор маҷмӯъаи истироҳатие ҷойгир аст, ки бо оши бурида ва фатиршӯрбои бомаззаи худ машҳур аст, бо номи Greenwood House. имрӯз омадам то пухтани онҳоро ёд гирам. мо ирӯз ами ошти бурида ҳамин начал ки чӣ хел ки тайёр мешавад мо нишон метиҳем. мисол якам ами мисол зуволаро гирифтанда, мисол мо намак меандозем, камтар намак меандозем, мо тухм дорем, як дона тухм мезанем, мисол як дона тухм ба тухмро мезанем, 1 кило орд меандозӣ ё ба чанд қадар? не 500 грамм мешавад. мисол агар ки мисол 1 кило да мисол 3 та меандозем да наста шавад зувола да. мисол мо ки ята гирифтестем, барои ҳам ята ми камтар як зуволаи майда мегирем. як зуволаи майда мегирем. мисол мо ова меандозем. хамираш бояд сертухм бошад. сертухм бошад ба хушрӯ мешавад да. мисол мо намакша об мекунем ози. мисол мо орда мегирем меандозем. орд чанд қадар меандозем то хамир сахт биёяд ё хамир на сахти сахт биёяд, на сусти суст. уже зувола тайёр шудеста. тайёр шави зуволаи мисол на уже маълума ки на сусти суст, на сахти сахт. хамир баъде ки тайёр шуд чанд дақиқа дам метиҳем, баъд ба кушодани хамир сар мекунем? ба кушодани хамир 10-15 минут басам. мисол нормально уже 10-15 минута бояд мо мегирем кӯш кунем. ина мисли угро мебурем ё мисли тупа мебурем? мисли тупа мебурем. фарқи ҳамин оши бурида аз оши тупа чӣ фарқе дорад? оши бурида майдатар мешавад, а тупа мана калон калон мешавад. чоркунҷа ки тупа калон калон ки мешавад, тупа мисол мешавад. об, кабутӣ, наход, лӯбиё ҳамиҳоям оши тупа ё оши бурида обаш як. обаш як, просто зуволаш хамираш як, просто ваш борик мешавад. оши тупа хеле ранги тупа мебурем. фарқияташ фақат ҳамин. ҳамин фарқият ҳамин. мо фарқият надорем. дар ҳисор бисёран кадом оши бурида бисёртар истеъмол мекунанд ё бисёр оши тупа? оши бурида бисёр оши буридаро мекунанд. хар мисол одаме ҳаста ки нағз мебинад ки оши тупа, бо одаме ҳаст ки мисол ранги угро меган, майдатар. мисол ҳаму зуволаи ҳамин маҳсулоти ҳамин чизе ки дар дараш мера ҳамин аю просто хай дилхоҳи мисол клиента мисол чӣ хел ки мехоҳад ҳамо хел мо када мисол метиҳем. тайёр шид мана на суст на сахти. баъд мисол мира мегирем мемонем, баъди 20 минут пас мисол мо сар мекунем. аввал обу ваёша тайёр кардан мегирем, ҷӯшид байра мо сар мекунем. ана оба мегирем, да дег мерезем, да дег мерезем. мисол бисмилла пур шавад? не баста намехоҳад. мана ин лӯби об ки андохтем, лӯбира меандозем. лӯби на худи ҷӯшондагӣ тайёр худаш мия меҷӯша, мисол тайёр меша. ва намак меандозем, мо намака меандозем. мана ба ин мисол чизи мана ин зелиноро меандозем барои дурунаш. аз ами ки хурӯше ки мо тайёр мекунем, помидор, мисол пиёз, зелин ки аралаш мекунем, мо ами гирифта мо дар ин ами оштупа меандозем. мисол барое ки мисол бо маза меша, ҳам ин сурх меша оштупа. мисол наход, лӯбиёи ҷӯшондагӣ тайёр, баъд хӯриши шакаро, камтар кабутӣ, анами кабутиё ки ҳама овши ҳама ами зелин асартида ҳама чӣ дора, укроп дора, мисол райҳон дора, ҳама чӣ. ана озӣ мо ина
ҳозир 20 минут уже шид. Мо мерем чӣ мекунем? Оштупара меорем, тинук мекунем. Хамира мекушоем. Хамира кушодани хабир кунем. Мо ина мисол кадем хамире ки мисол тайёр кардагимон, мана ина уже сос шидаки. Мода бисёрш дар кор нестай. Мана ина мегирем мо. Ними ира мегирем, мана мебурем. Ана нимиш нисфи зуволаро истифода мебарем. нисфи зуволаро истифода мебарем. Ҳамин нисфи зувола барои чанд нафар одам? Барои 4 нафар одам. Барои 4 нафар яками зувола мегирем. Як чор табақи порсия. калон мешавад? Як табақи калон мешавад. Ҳозир мо мисол тайёр кардем, мо тайёршавиша нишон медиҳем мисол. Хуб. Ашни. бинандагонро шинос мекардед. Соҳиби чанд фарзанд ҳастед? Дар куҷо кору фаъолият мебаред? Ман соҳиби 3 фарзанд ҳастам. Ман ном насиба мисол соҳиби 3 фарзандам. Дар намегирем хас, намхали баним кор машғулум. ошпазӣ мекунед? Ошпазӣ мекунам мисол поварума. Ҳам националӣ даям, ҳам чӣ даям? Аврупоӣ? Европа. Ам мисол салату мисол универсалда ҳамаи кора мисол мекунам. аз хӯрокҳои миллии тоҷикӣ хӯрокҳои бисёр ба мизоҷон тайёр мекардагитон кадом хӯрокҳо ҳастанд? Неми қурту шакару оштупа бисёр тайёр мекунем барои медонам ки ба Greenwood House бисёр мардуми хориҷа меҳмонон мебиёянд. ба онҳо чӣ гуна хӯрокҳои миллӣ тайёр мекунед? писанд меояд ба онҳо? ба онҳо бисёртар ами қурту шакару оштупа писанд меояд, барои чӣ ки ёда несте хали национални бисёр ки омадан мисол мегӯянд ки ами национални ами оштупа ваё чӣ хали чӣ метавота дар назаршон мисол чӣ хали боша, чӣ хали таб дошта боша, чӣ хели мазза дошта боша гуфта ҳамехе мо да заказ мекунем, мо мисол заказҳои ваёра иҷро мекунем. дар давоми чанд дақиқа барои мизоҷон оши туппа ё бурида заказ кунам тайёр карда метиҳем? Агар одам мисол клиенти мо кам боша, мо метавонем ки 20 минутда оштупаро тайёр кунем. 20-25 минутда. зуволаи мо тайёр шудагӣ мебурем озе. бо ранги туппа чоркунҷаи калонам мебурана? Туппа. Вай туппа мешавад. Ин ҳозир бурида аст. Озир ин бурида. А туппа чоркунҷа ҳами зувола мекушем, ҳами мекушему, не ки вай хе калон мебурем да? Хе майда не калон мебурем. тайёр шуд. Мо зия бор намакира мечашем. Ина ку барои андохтан мана намакша мечашем ози. чанд дақиқа бояд угрои буридаи мо ҷӯшад? Я 5-6 минут. Мана оштупаи мо тайёр шуд. Манам хали табақи чӯби хати мо 4 порсаями. 4 порса намози. ин табақ барои 4 касе? Барои 4 одам ҳо. 4 порса кишид. Манами оштупаи мо мана тайёр мо мебардорем. Мана. Мана. Оштупаи мо тайёр шуд. Ана мо ороиш метиҳем озиро. мешавад туршака гулоша мемонем мисол ин туршак мешавад хушхор мешавад иштиёри одам мера ав чи райҳонам тен ай булош и райҳон и ёшам барои ороишҳо барои ороиш додан акнун чакаро мегирем меандозем
Ана оштупаи мо тайёр. дар Ҳисор дар Гринвуд бисёр фатиршӯрбо машҳур аст. Ман хоҳиш кардам, илтимос кардам ба мо як порс фатиршӯрборо нишон диҳанд. Барои тайёр намудани фатиршӯрбо аз шӯрбои асосан ки шӯрбои рамзӣ ки дар хонаводаи ҳар як тамо тайёр мекунем, фарқияташ дар чи фатиршӯрбо? Фарқияташ ҳамуам ҳамияе, ҳамушам ҳаваяе. Фарқият ҳамияе ки фатиршӯрбои мо мисол дар тавақ мо реза мекунем, дар коса не тавақа. Фарқият ҳамиқа дорад ки косаки нестае ки тавақакия. Баъд бо фатири варақӣ. Бо фатири варақӣ мекунем мисол. Бо нони гандумӣ нони дуюмам карда мешавад? Мешавад. Ман фатиршӯрборо чӣ хел тайёр шуданам ман пешниҳод мекунам. Дар тавақ фатира майда мекунем. Фатиршӯрбо. Мана шӯрбои рамзӣ. дар маъракаам хеле пешкаш мекунанд ё фақат дар хона дар табақҳо? Дар хона дар маъракаҳорам ки мисол ки пешниҳод кунанд мо тайёр карда метиҳем. Акнун фатиршӯрбои мо тайёр шуд, оши буридаи мо тайёр шуд. Акнун мерем ба чашидани ин таомҳо. Мо дар болош зелин мемонем ира. дӯстони азиз, бениҳоят болаззат аст. Шӯхӣ накардаистам ё преувеличивать накардаистам, ба таври русӣ гӯем. хӯроки сабук, хушмазза, бисёр кабутӣ дорад, бисёр ба организм фоида аст. Акнун фатиршӯрборо мечашем. бениҳоят болаззат. рости гап, аз душанбе ба Ҳисор ба Гринвуд ҳар ҳафта қариб бо дӯстон мебиёем барои хӯрдани оши бурида ва фатиршӯрбо. Бениҳоят хӯрокҳои болаззат дорад.